Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори Кушониён қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои гулҳо барои дарвоза, решотка, перила, катҳо ва дарҳои байни ҳуҷрагии чӯби оҳаниёро гап мезанем. Видеоро то охирша тамоша кунед, дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шаведу я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем, гузаред, тамоша кунед. Агар ай канал наёфтед, ба комментария нависед. Ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк. Дӯстони азиз, рафтем. Дона, дона, дона. Як дона ва 45 сомон, калонаш майдаш 15 сомон. Борикакаш. 15 сомон. Бале. 45 сомон. И донаш 40 сомон. 40 сомон. Ана ишта мегзарем. 65 сомон. 65 сомон. Мобайнгиш. Инамиш 65 65 сомон. Мобайнгиш 55 сомон. Охиран у шамам. Ина иш 55 сомон, мобайнгиш 75 сомон. Размераш чӣ хел меф? Як мобайнгиш 1 ба 70. 1 ба 70. Ина иш 1 ба 50 ба 70. 50 ба 70. Шуя дуруна бинак. Дуруна бинак. Ё ина чиза постурма? Не. Чӣ ай? Барои чӣ? Раша шлипара. 700 сомон. 700 сомон. Бале. Барои чӣ? Стойка ина иш 140 сомон. 140 сомон. Ин сиёҳош? Вай 70 сомон. Охирангиш? 230 сомон. Эй турбо? 15 сомон. Ин сиёҳ фарқ мекунад? О. Якумги? 20 сомон. 20 сомон ёш? Ана 13 сомон. 8 сомон. 16 сомон. Шам бо 8 сомон. 13 сомон. 15 сомон ба. Ала у гуло чанд ба чанд? Ой гуло 1 ба 70. Нархаш? 90 сомон. Тунука қач тарфадаги? 130 сомон. 130 сомон. Ё барои чӣ? Обналичка ина. Чанд ай метриш? 2 метраш ай 26 сомон то 30 сомон. Ана ё барои чӣ ака? Ино барои лестница. Аҳа. Ана 1 метр аст, 18 сом аст, 20 сомон. Ана 2 метр аст. 190 сомон. Бологиш она 90 сомон. 1 метр. 1 метр. Исна инаи парангиш 70 ба 70 65 сомон. У байнангиш? Вай 55 сомон. 55 сомон. Ана и? 180 сомон. Кальцо. Кальцо 50 ба 50. Дӯстони азиз, инҷо чанд намуд гуло ҳаст. Ана ё чӣ мегӯям? Ино кришка 6 ба 6, 8 ба 8, 4 ба 4. Ай 3 сум сар мешад то 10 сум. Гулои хелиш чӣ? Гуло ай 3 сум ишам сар мешад то 15 сум. Ёрам гуфти, а? Оҳо. Не, чанд ба чанд ай? 1.5 ба 70. Аҳа, нархаш? 180 сом. Ин калон. Вай 2 ба 70, 190 сом. 2 ба 70. Гулои хел майдош чӣ хел? Ин эсако аст, ай 3 сум сар мешад то 10 сум. 10 сум. Ана уҷода чӣ омода? Чи? Ручка. Дастручка. Ай 30 сомон сар мешад то 200 сомон. 200 сомон. Фарзакасам тайёр мекунӣ, агар интернет гулоша нагирад, хеле усто аст ки тайёр мекунам. Тамом? Тамом. Раҳмати кам ака. Манзилатон, номератон? Бозори Кушониён, на рақами магазин 414. Номератон? 88 600 73 39. Раҳмат, тамом. Саломат бошед. Ина дарои хайтек. Иҷода чанд намуд аст? Ё чанд якаи қатор? Ё 670 сомон оптовиш. Тохра? Ина 670 сомон да ино. Оптови нарх. Ҳама размерош ҳаст иҷа. Ҳама размерош, ҳама намуд ҳаст. Доставка бесплатна дар шаҳр. Доставка бесплатна дар шаҳр. Ҳама намудаш ҳаст инами. 670 сомон. Ёро чанд гуфти ака? 1250 сом шишадораш, 26200 сомон. Ё шимони оригинал российский. Нархаш? 1250 сом шишадораш. Ина намуд тёмный светаш 1100 сом. 1100 сом. Ина ё ҳамун 670 сом. Ё 1100 сом ая? 1100 сомон. Герои российский 70 кило вазн. Ну вазнуш 70 кило болоҳан но 2,5 ҳазор сомон нархи охирон шай. Размер размерой? Размерш ҳаст ҳамаш. Размери 86 96 размер мешавад. Ҷой якда мешавад, ҷой 90 намешавад. Фирма Тем. На, Тем. Не, намучам ами дарони просто вай глош вай мекунанд, фарқ мекунанд ки ҳар сеш як сифат аст. Нархош ҳам як намуд. Нархош як нарх. Ваш дарои Хитоям ваш 3,5 ҳазор сомон ду табақаш, як табақаш 1900 сомон. 1900 сомон. Ана ё дурумдаги буда? Дарои Тоҷикистон ино 450 сомон ино. 450 сомон. Ана у тараф шамай шумой? У тарафиш 2200 сомон. 2200 сомон. Тарои куҷое? Хитой. Номеротон ка? 905 75 75 45. Раҳмат шумо ка. Ина дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳамон вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз.